Ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футбол. Шуморо даъват мекунем ба тамошои бозии даври ҳаштякниҳоии ҷоми Тоҷикистон дар соли 2025 бо иштироки дастаҳои Истарафшан ва ҳосилоти ноҳияи Фархор. Эдовар мешавам ки дар мавсими ҷорӣ тамоми рақобатҳо дар марҳилаҳои гуногуни ҷоми кишвар аз як бозӣ иборат аст ва дастаи ғолиб ё метавонад дар 90 дақиқаи вақти асосӣ маълум шавад ва ё дар замони изофӣ ё ин ки дар силсилаи зарбаҳои пеналтӣ. Ба ҳар сурат танҳо як даста аз ин ҷуфт соҳиби рохат ба марҳилаи баъдӣ хоҳад шуд ва ин Истарафшан аст ё ин ки ҳосилоти Фархор. Баъд аз чанд лаҳза маълум хоҳем кард. имрӯз бозӣ дар варзишгоҳе сурат мегирад ки дӯстони гиромӣ соли гузашта финали ҷоми кишварро истиқбол гирифта буд варзишгоҳи марказии шаҳри Истарафшан ва интизор меравад дар ин мавсим дастаи Истарафшан барои нишон додани натиҷаҳои бисёр хуб дар нимаи дуюм боз ҳам талоши зиёд мекунад. дар равзанаи гузариши тобистона баъзе таъхиротҳо дар ҳайати дастаи Истарафшан сурат гирифт, дар ҳайати дастаи ҳосилот низ ҳамчунин. баъд аз чанд лаҳза албатта ҳайатҳои ҳардуи ин дастаҳоро барои бозии имрӯза барои шумо муаррифӣ хоҳем кард. ҳоло дар бораи доварон мегӯем. Сардовари бозии имрӯза тавре мебинед Рустам Нурматов аз шаҳри Душанбе таъин шудааст ва ба ӯ дар канорҳо Шарифбек Нуриддинов ва Парвизи Яқубҷон аз шаҳрҳои Душанбеву Ҳисор кӯмак мекунанд. довари эҳтиётӣ Насрулло Кабиров аз шаҳри Норак аст. гурӯҳи видеодоварон ҳам кор мекунанд бо роҳбарии Абдулло Давлатов аз ноҳияи шаҳри Нав, ҳамчунин Исмоил Нуралиев аз Норак ва Зуҳал Хуҷаназаров аз Душанбе. нозири доварон Абдураҳим Бобоев аз Турсунзода ва комиссари бозӣ Ҷамшед Исроилов аз шаҳри Душанбе ҳастанд ва худи бозӣ тавре гуфтем дар варзишгоҳи марказии шаҳри Истарафшан барпо мешавад. ҳама чиз тайёр аст. довар бори охир аз дарвозабонҳои ҳарду даста пурсон мешавад омодагии ниҳоии онҳоро ва инак садои уштаки Рустам Нурматов баланд шуду расман бозӣ оғоз гардид. хуб, дастаи Истарафшан ки мизбон аст тӯбро дар ин лаҳзаҳо ба бозӣ даровард. аслан онҳо бо пироҳанҳои ранги кабуд дорои шортҳои сафед ба майдон баромаданд. дӯстони гиромӣ ва ин лаҳзаҳо мехостам муаррифии ҳайати бозигаронро маҳз аз онҳо шурӯъ кунем. дар хати дарвозаи дастаи мазкур рақами 1 Дилшод Додобоев бозӣ мекунад. футболбозони хати дифоъ Фаридун Деҳқонов рақами 22, рақами 15 Амири Фарҳод, рақами 19 Ҳусейн Нурматов, рақами 77 Саид Шобозоров. дар хати ним муҳофиза рақами 21 Абдуҷалил Маназаров, рақами 27 Бобур Қосимов, рақами 9 Ҷаҳонгир Сафаров, рақами 11 Тулқин Эргашев. ҳамлагарон рақами 70 Парвизҷон Деҳқонов ва рақами 7 Султонбек Фозилов ҳастанд. сармураббии даста Тоҳирҷон Муминов. ҳайати дастаи ҳосилот аз бозигарони зерин иборат аст. рақами 1 дарвозабон Далер Азизов, дифоъгарон рақами 21 Фирдавс Чақалов, рақами 5 Баракатулло Неъматуллозода, рақами 24 Бортей Нигияши, рақами 28 Бил Обама Арсен. инҷо вазъияти стандартиро мебинем. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ. мубориза давом дорад ва довар садои уштаки худро баланд мекунад баъд аз қоида вайронкуние ки аз сӯи футболбози ҳосилот ба назар расид. хуб, ним муҳофизатгарон Фаридун Шарипов имрӯз бо дастбанди капитанӣ аст. рақами 8, рақами 7 Ислом Зоиров, рақами 63 Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа, рақами 11 Сундая Лонжисонг. ҳамлагарон рақами 17 Ҷозеф Акомади ва рақами 70 Мбенге Рудольф Патрик. имрӯз ба ҷои Зайниддин Раҳимов ҳидояти дастаро муваққатан Наҷмиддин Толибов ёвари ӯ бардӯш дорад, зеро тавре медонед қаблан Зайниддин Раҳимов бинобар сабаби муҷозот шуданаш дар бозиҳо акнун барои як муддати муайян наметавонад аз марзи майдон истода ба дастаи ҳосилот роҳбарӣ кунад, аммо ӯ бевосита ба сармураббии даста фаъолияти худро давом дода истодааст. мураббии воқеан ҳам кордону бо таҷриба ва
акнун дар бозии имрӯза Наҷмиддин Толибов дастаи ҳосилотро роҳбарӣ хоҳад кард. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи ҳосилот дар ин лаҳзаҳо ирсоли тӯб ва дарвозабон Дилшод Додобоев тавонист ки ҳамон ҳолатро бартараф кунад. тавре мебинед бозии имрӯза бо ҳуҷумҳои бисёр ҳам бо сурати ҳарду даста оғоз шуд. яке пас дигаре кӯшишҳо барои роҳандозии ҳамлаҳои хатарнок аз ҳарду тараф дида мешавад ва интизори он ҳастем ки ҳамин гуна як бозии бисёр пуршидату рақобати тӯлонӣ аз сӯи ин дастаҳо то ба охир барои мо пешниҳод мегардад. пеш аз баромадан ба танаффуси тобистона дар рақобатҳои лигаи олӣ дастаи ҳосилоти Фархор андаке мавқеи худро дар лигаи олӣ беҳтар карда буд. аз ҷумла онҳо бозии охирини худро тавонистанд бо пирӯзии муқобили Барқчии Ҳисор 1-0 ҷамъбаст кунанд ва даста ҳоло дар лигаи олӣ дар зинаи ҳаштум аст бо 15 имтиёз. ҳарифи имрӯзаи онҳо Истарафшан бошад 12 имтиёз дорад. баъд аз омадани Тоҳир Муъминов беҳбудиҳо дар дастаи мазкур ба назар расид ва ин тим дар зинаи даҳуми ҷадвали лигаи олӣ қарор дорад. дар ибтидо онҳо аз ин дида мавқеи пасттарро ишғол мекарданд. хуб баъд аз бархурде ки ба миён омад ду футболбози дастаи ҳосилот инҷо ҳосеб гирифтанд ва ҳар кадоме аз онҳо ишора бар он доранд ки ба кӯмаки тиббӣ ин лаҳзаҳо ниёз доранд. биёед бубинем бортаи Нигиаши ҳам ишора бар он дорад ки дар ҳамон лаҳза футболбози дастаи Истарафшан андаке ба ӯ бархӯрд, аммо дида мешавад ки онҷо ҳама чиз аз рӯи қонун қоида буд. аут ба фоидаи дастаи Истарафшан аст. аз аут ту ба бозӣ дароварда шуд. хуб андаке дар ҳам барҳамид дар ҷаримагоҳи дастаи ҳосилот буд, аммо тавре дида мешавад ту бевосита бо расиш ба бозигари дастаи Истарафшан аз майдон берун баромад. хуб дӯстони гиромӣ, ҷои ёдоварист ки ҳамаи дастаҳои лигаи олии футболи кишвар дар ҷоми кишварамон шурӯъ аз марҳилаи ҳашакниҳои иштироки худро оғоз мекунанд ва ба қатори онҳо 4 дастаи лигаи якум дохил шуданд. дар ин марҳила онҳо ҳастанд бар ивази ҳунарнамоӣ дар марҳилаҳои ибтидоии мусобиқа соҳиби рохат ба даври ҳашакниҳоӣ мусобиқа шуданд ва дар ҷоми Тоҷикистон имсол албатта рақобатҳои бисёр пуршидату ҷолиб моро интизор аст. махсусан дар даври ҳашакниҳоӣ аллакай мо як қатор набардҳои ҳассосро хоҳем дид бо иштироки дастаҳои номии футболи кишвар ва интизор меравад боз рақобатҳо дар даврҳои баъдӣ ҷолибтару диданитар баргузор шавад, зеро мубориза баҳри финал бисёр пуршиддат хоҳад буд. аз ҷониби дигар инҷо ҳуҷуми футболбозони дастаи ҳосилот тавре дида шуд бартараф карда мешавад. бозиҳо аз як рақобат иборат аст, яъне бозии рафту баргашт нест, танҳо дар як бозӣ ғолиб муайян мешавад ва ғолиб марҳила ба марҳила пеш мераваду метавонад бар ивази 3 бозии бисёр ҳам бобарор дар ҳашакниҳоӣ, чаҳорякниҳоӣ ва нимниҳоӣ ба финали ҷоми кишвар барояд. агар 4 ғалабаи пай дарҳам кунад, метавонад барандаи ҷоми кишвар шавад. як даста ва фурсати бисёр ҳам хуб инҷо дарвозабон Дилшод Додобоев тавонист ки ин ҳолатро бартараф кунад. биёед як бори дигар мебинем ҳолати ба миён омадаро. инҷо Патрик Рудольф зарба зад. ҳатто бибинед дар ҳамон ҳолати мушкил чандон зиёд
гӯем барои зарбазанӣ қувва сарф накард Патрик Рудольф, танҳо оҳиста тӯбро сӯи дарвоза равон кард, партофт, гӯем ҳам хато нахоҳад буд, аммо дарвозабон Дилшод Дадабоев тавонист ҳолатро бартараф намояд. ҳоло довар хоҳиш карда истодааст ки андаке сабр кунанд. ӯ бо ҳамкорони худ аз ҳуҷраи видеодоварон суҳбат мекунад. Ҳама чиз дуруст аст, бозиро давом додан мумкин ва худи бозигари дастаи ҳосилот дар ҳолати қаблӣ Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа тӯбро аз даст дод. имкон ҳаст барои аксулҳуҷум. Сарафшан метавонад аз ин фурсати бисёр хуб истифода барад. Партофти тӯб ба канори рост, аммо ирсоли тавре мебинед начандон хуб сурат гирифт аз сӯи бозигари рақами 70 Парвизҷон Деҳқонов. боз ҳам як партофти дигар ба канори рост ва дар ин ҳолат низ тавре дида мешавад ирсолҳои тӯб аз ҷониби бозигарони дастаи Истарафшан ба ҳамдигар чандон дақиқ нест. Толқин Эргашев, легионери ӯзбекистонии дастаи Истарафшан, дар ҳолати қаблӣ андаке норозигиам кард аз ирсоли ҳамдастааш. қоидаи бозӣ вайрон шуд. биёед як бори дигар бубинем ҳолатро. дастаҳои мазкур дӯстони гиромӣ дар доираи рақобатҳои лигаи олии футболи кишвар аллакай ин мавсим бо ҳам як бор рӯбарӯ шуданд. ба он бозӣ 1-1 мусовӣ хотима ёфт. Ҷозеф Акумади аз ҳайати ҳосилот аввал гол зад ва баъдан Саидов аз ҳайати Истарафшан ҳисобро баробар кард. ҳоло дастаҳоро дар пеш боз дар доираи марҳилаи дуюми рақобатҳо дар лигаи олӣ бозӣ интизор аст. фурсати бисёр хуб, имконият ҳаст, аммо зарба не, балки партофти тӯбро мебинем. Боз ҳам ҳуҷум давом меёбад. Толқин Эргашев аз канори рост акнун ирсоли тӯб аз сӯи ӯ, аммо пеши роҳи ӯро Япеву Капава, на мазарат, ин Бил Обама Арсен буд ки маҳкам кард. бале маҳз ӯ. ва бори дигар метавонед бубинед ҳолатеро ки чӣ гуна фурсати хуб барои бозигари дастаи Истарафшан ба миён омад. ба эҳтимоли зиёд дар ҳолати қаблӣ бисёре аз футболбозони дигар рост сӯи дарвоза зарба мезаданд, аммо бозигари Истарафшан тасмим гирифт ки ирсоли тӯбро анҷом диҳад. инҷо имконияти навбатӣ ҳаст ва зарбаи бисёр қавӣ, аммо зарбаи задаи Ҷаҳонгир Сафаров ба ҳамдастааш расида баргашт. Истарафшан андаке фаъол шуд, имкониятҳои хубам ба миён омад, аммо аз фурсатҳо истифода бурда натавонистанд. инҷо боз ҳам прессинги бисёр хуб аз сӯи бозигарони Истарафшан буд. аз авт ҳосилот тӯбро ба бозӣ даровард ва тавре мо дидем зуд бозигарони Истарафшан тӯбро ра буданд, лек натавонистанд ҳуҷумро давом диҳанд. ҳамлаи навбатии футболбозони дастаи ҳосилот. партофти Сундай Алонжисон то ба ҳамдастааш нарафт.
боз як тубравои дигар дар маркази майдон аст футболбозони дастаи Сарафшан ва фурсати навбатӣ бисёр олӣ, зарба дарвозабон бармегардонад. Аммо дар ин ҷо ҳамчунин бархӯрди бисёр ҷиддиам буд байни футболбози Сарафшан ва дарвозабони Ҳосилот Далер Азизов. албатта мо шумо саҳнаҳои такрориро баъд аз чанд лаҳза хоҳем дид. ҳоло ба ҳарду бозигар ба фикрам кӯмаки тиббӣ расонида мешавад. аллакай табибони дастаи Ҳосилот ба майдон баромаданд. як бори дигар биёед бубинем. Эргашев пас дод ба ҳамдастааш ва бо суръати баланд сӯи дарвозаи ҳариф ҳаракат кард. Фозилов Султонбек дар ин лаҳза бубинед аз дифоъгарон чӣ гуна пеш мегузарад. қафо монданд футболбозони хатти дифоъи дастаи Ҳосилот дар ин ҳолат, махсусан бозигари нави ин тим Баракатулло Неъматуллозода, ва дар натиҷа фурсати беҳтарин ба миён омад. аммо зарбаи задаи Султонбек Фозиловро дарвозабон бартараф кард ва баъдан миёни онҳо бархӯрд сурат гирифт. тавре аз саҳнаи такрорӣ шумо ҳам дидед, асос барои таъини пеналти дар ин ҳолат аслан дида намешавад. танҳо баъд аз зарба ва баргардонда шудани он ки сурати баланд дошт, Султонбек Фозилов рафта ба дарвозабони ҳариф бархӯрд. иҷозат дода шуд. ирсоли тӯбро мебинем ва бубинед ки дар ин ҳолат бо хатои худ футболбози дастаи Ҳосилот сӯи дарвозаи худаш зарба мезанад, аммо ба бахти ӯ тӯб аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун баромад. иштибоҳ бошад ба назарам аз сӯи Бортей Нигиаши сурат гирифт. боз як вазъияти стандартии дигар. ирсоли навбатии тӯб. на, Ислом Зоиров дар ин ҳолат хато кард, вале иштибоҳи худро ҷуброн намуд Ислом. Фирдавс Чақалов ва акнун қоидаи бозӣ вайрон мешавад. нофаҳмӣ байни Ислом Зоиров ва бозигари дастаи Сарафшан. Ислом Зоиров аз он норозигӣ дорад ки баъд аз ба замин афтонидан боз бозигари дастаи Сарафшан кӯшиш кардааст андаке ба ислоҳ ба ӯ зурӣ кунад ва ин чиз боиси норозигии Ислом шуд. каме танишҳои лафзӣ буд. ин ҳама бартараф мешавад ва бозӣ идома дорад. Сундай Лонжесонг пас ба канори рост. Ҷозеф Акомади акнун фаъол мешавад. ирсоли тӯб аз ҷониби ин бозигар натиҷа надод ва Сарафшан фурсати навбатӣ бисёр хуберо барои роҳандозии аксулҳуҷум пайдо кард. пас ба канори чап. идомаи ҳамларо хоҳем дид. ин ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ҳеҷ натиҷае надод. агар аҳамият дода бошед, тӯб дар як ҷо намеистад. аслан бозигарон ҳам дар гӯем ҷойҳои худ шах шуда намеистанд. бисёр ҳаракати зиёд аз ҳарду тараф дида мешавад, ҳам бо тӯб ҳам бе тӯб. дӯстони гиромӣ инро бояд бигӯем. ва зуд ҳуҷумҳои бо суръат аз ҳарду тараф ба миён омада истода. Сундай Лонжесон гузариши бисёр хатарноки ӯ, вале ин ирсолаш натиҷа надод. Дилшод Дадабоев тавонист сари вақт пеши роҳи ин партофтро бигирад. акнун ҳуҷуми ҷавобии дастаи Сарафшан, вале Бортей Нигиаши дар мубориза бо ҳамлагари Сарафшан ба ӯ имконият надод. чунин бозие ки аз ҳарду тараф пайваста хавфу хатар ба миён меояд, суръати баланд дорад, ҳуҷумҳои мутақобилан судманд барои ҳарду даста аст. албатта барои
мухлисон тарафдорони ин бошгоҳҳо хело ва хело метавонад писанд ояд, аммо барои мураббиён шояд на. ирсоли навбатии тӯб ба канори чап буд, аммо Фирдавс Чақалов тавонист пешироҳи партофти ҳарифро бигирад. бозигарони ҳосилот боз ҳам хато мекунанд ва ҳариф тавассути тӯбрабоии худ инҷо наздик буд ҳамлаи навбатиро ба роҳ монад, аммо зуд футболбозони дастаи ҳосилот тавонистанд пешироҳи ҳамларо бигиранд. Аз дур як зарбаи дигарро мо мебинем. тӯб дар майдон боқӣ монд. Эргашев пас ба қафо. дар ин нуқтаҳои майдон агар дар дақиқаҳои пеш андаке фаули футболбозони ҳосилот буд, яъне фишор меоварданд, дар лаҳзаи қаблӣ чунин ҳолатро мо надидем ва ирсоли бисёр ҳам хуб, имконияти беҳтарин зарба ва чӣ гуна ин фурсат истифода бурда намешавад. беҳтарин шонс барои он ки ҳисобро дастаи Истарафшан кушояд. Тулқин Эргашев аз имконияти мазкур истифода карда натавонист. хело таркибборои зебову диданӣ бо иштироки футболбозони дастаи Истарафшан. таваҷҷӯҳ кунед ба ин бозигузории онҳо ҳам дар гирду атрофи ҷаримагоҳ ва ҳам баъдан дар дохили он. инҷо нақши албатта ним муҳофизатгари канурӣ аз самти чап хело ва хело назаррас буд, аммо дар лаҳзаи охир зарбаи задаи ҷаҳонгир намазарад Тулқин Эргашев тавре мо дидем андаке баландтар рафт, аммо услуби бозӣ нарамои бисёр хуби дастаи Истарафшан ин лаҳзаҳо мухлисони сершумори ин тимро хело ва хело шоду масрур кардааст. бештари вақт ҳангоме ки Истарафшан дар хонаи худ бозиҳоро қабул мекунад, зиёд аз 10 000 мухлис ба варзишгоҳ меоянд, аммо имрӯз ки бевосита шомгоҳон рақобат сурат гирифта истодааст, ҳоло мо нисбатан ташрифи камтари мухлисонро дидем, лек тадриҷан боз ҳам омадани мухлисон зиёд шуда истодаасту ба оҳистагӣ махсусан он қисми варзишгоҳ ки рӯбарӯи дурбинҳои шабакаи телевизионии мо қарор дорад ба оҳистагӣ пур мешавад. онҷо албатта гурӯҳи ашаддии мухлисони дастаи Истарафшан бештар ҷо гирифтаанд. инҷо фурсати навбатӣ барои Истарафшан буд, аммо на, каме саросевангӣ дар ҳолати қаблӣ дида шуд ва нофаҳмиам буд миёни бозигарони Истарафшан. ҳамлаҳо зиёданд, кӯшишҳо барои роҳандозии ҳуҷум пайваста дида мешавад. акнун ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расонидани ин ҳуҷумҳо аз вазифаҳои аввалин дараҷа барои бозигарони дастаи Истарафшан аст. бозигари ин тим дар ин ҳолат тавре мебинед осеб гирифт баъд аз он ки андаке аз мубориза канораҷӯӣ кард Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа. бозигари шумораи 27 дастаи Истарафшан Бобур Қосимов аст. ин бозигар аслан аз кишвари Ӯзбекистон мебошад. андаке осеб гирифт.
بعد از اون که کمک تیبی میگیرد بوبور قاسیموف، اکنون بازی باید دوام یابد و سردواری رقابت توپ رو به فوتبالبازان استرافشان برگرداند. دسته استرافشان سال گذشته در جام کشور تا دور چهارک‌نهایی رسید. آنجا آنها از استقلال دچار باخت شدند. بازی یکم در خانه استقلال 2-1 با فایده استقلال جمع شد و بازی جوابی بدون گل 30 اوگوست در همین میدان 0-0 خاتمه یافته بود. ولی استرافشان در مرحله هشت‌نهایی جام کشور سال گذشته دسته دوشنبه رو که نماینده لیگ یکم بود مغلوب کرد. در بازی یکم 3-1 آنها ظفر یافتند. حالا هجوم نوبتی فوتبالبازان دسته استرافشان رو میبینیم. نه، بیل اوباما ارسن با تلقین ارگاشف امکانیت نداد و حالت رو برطرف کرده توانست. و بعدا در بازی جوابی هم در دوره هشت‌نهایی سال گذشته استرافشان در برابر دوشنبه پیروزی مکمل به دست آورده بود 4-1. طوری گفتیم سالهای قبل رقابت‌ها در جام کشور از بازی رفت و برگشت عبارت بودند. امسال باشد در تمام مرحله ها از یک بازی حتی در مرحله انتخابی نیز چنین بود. ارگاشف بسیار عالی بود این پرتاب و ضربه نیز. ببینید که از این حالتی مشکل چگونه ضربه میزند. فوتبالبازی دسته استرافشان از کنج تیز از مسافه بسیار نزدیک او توانست توپ را سوی دروازه روان کند، اما کمی بلندتر. دلیر عزیزов توپ را با بازی می‌دارد. گورته اشتباه کرد و هجومی بسیار خطرناک میتوانست صورت گیرد، ولی اندک سروسمگی تلقین ارگاشف در این لحظه ها این فوتبالبازی جوان را پند می‌دهد. نه، دوستان در این حالت اندکی سروسمگی بود، اما به هر حال فوتبالبازان دسته استرافشان هجوم را دوام میدهند و اینک یک ضربه دیگر سوی دروازه حاصلات و آن هم نتیجه نمیدهد. تقریبا دوام 10 دقیقه اخیر ما طور میبینیم فشار بنیاد زیاد شده است سوی دسته استرافشان. اینجا اشتباهی فردوس چخلف را ما شما دیدیم و در این بین دسته حاصلات پر عقب نشینی کرده ایستاده است، در حالی که در 15 دقیقه اولی بازی آنها نیز تلاش‌های معینی داشتند برای راه اندازی حمله ها و چند هجومی خطرناک رو نیز ما با اشتراک دسته مهمان دیدیم، اما حاصلات در دقیقه اخیر بیشتر عقب نشینی میکنند و این گویم عقب نشینی برقصانه نیست دوستان گرامی، بلکه چون این حالت بر عوضی فشار زیادی دسته استرافشان به میان آمده است. حتما دسته حاصلات هم با پیدا شدن فرصت‌های معین کوشش میکند توسط عکس الهجوم ها امکانیت برای خود پیدا کنند.
طبق سدکه عمومی مسابقه در جام کشور غالب جفتی مذکور دوستان گرامی حالا در این باره بعدتر میگویم. باز یک هجوم دیگری فوتبالگزین سیستان افشان و ضربه از مسافه دور طور شما هم دیدید نتیجه نداد. خوب غالب این جفت در دور چهارک نهایی با دسته اسقط روبرو میشود. اسقط حلقه 1-0 در برابر دسته ارتش که پیشصفی لیگ اولی است غلبه کرد و توانست با دور چهارک نهایی برآید. و لیگ فوتبال کشور هم همین روز رسما اعلام کرد که بازی دور چهارک نهایی جام کشور روزهای 5-6 август сурат мегиранд, дар ҳоле ки тибқи нақшаи ибтидоӣ баргузории бозиҳои ин марҳила дар миёнаи моҳи август ба нақша гирифта шуда буд, аммо инҷо андаке дигаргунӣ дар тақвим ба миён омад ва дар сурати комёбӣ дар ин ҷуфт барои мисол ҳосилот ё Истарафшан баъдан барои мисол дар сурати ғалаба дар баробари Эсхата метавонанд ба даври нимниҳоӣ бароянд. аз сӯи дигар дар ҳамин қисми сеткаи умумии мусобиқа дастаҳои бисёр қавӣ мисли Вахш, Хуҷанд ва Истиқлол қарор доранд. маҳз ин тарафи сеткаи мусобиқа бисёр рақобатҳои пуршиддат ва ҷолибро то финал тақдим мекунад, зеро ҳамаи дастаҳои иштироккунанда бевосита намояндагони лигаи олӣ ҳастанд. зарбаи бисёр ҳам хуб аз масофаи дур, аммо дарвозабон Далер Азизов тавонист зарбаи Эргашевро бартараф кунад. ҳуҷум давом дорад, зеро тӯб дар ихтиёри бозигарони дастаи Истарафшан аст. инҷо чӣ? На. боз ҳам як талоши дигари бозигарони Истарафшан барои роҳандозии ҳамла натиҷа надод. хуб ҷои ёдоварист ки пагоҳ ду бозии охирини даври ҳаштякнёӣ сурат мегирад бо иштироки дастаҳои Панҷшери ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ ва Вахш. ин бозӣ дар шаҳри Бохтар барпо мешавад ва ҳамчунин Хуҷанд бо Истиқлол нерӯ месанҷанд. набарди ин дастаҳо дар варзишгоҳи бисолагии истиқлолияти кишварамон воқеъ дар шаҳри Хуҷанду Бостонӣ сурат мегирад. бозӣ аз ҳама ҳассос ва ҷолибтарини ин марҳила интизор меравад маҳз набарди ҳамин дастаҳо шавад. Фаридун Шарипов пас ба қафо Борте иштибоҳ аз сӯи дифоъгари марказии дастаи ҳосилот дар бозии имрӯза хело ва хело зиёд ба назар расида истоданд. қариб буд чанд пештар аз ин боз як хатои дигар аз сӯи ӯ сурат гирад. Ҷозеф Акомади пас ба марказ Фаридун Шарипов аксари бозигузориҳо дар маркази майдон маҳз бо иштироки Фаридун Шарипов оғоз мешаванд. чунин ба назар мерасад ки муҳраи калидии даста маҳз ӯ аст ва ӯ самтҳои ҳуҷумро муайян мекунад. воқеан ҳам бисёр футболбози бомаҳорат буд Фаридун Шарипов дар гузашта, аммо як осеби ҷиддӣ ӯро барои солиёни зиёд аз футболи бузург дур кард. қаблан узви тими миллии кишвар буд, яке аз бозигарони боистеъдоди ҷавон дар Тоҷикистон ба ҳисоб мерафт, аммо осеби гирифтааш Фаридунро муддати тӯлонӣ аз футбол дур кард. соли гузашта ӯ баргашт, қисман футзал ҳам бозӣ кард, дар рақобатҳои суперлигаи футзали кишвар иштирок кард
ва акнун шуро аз ибтидои ин мавсим фаъолияти бозигариашро дар дастаҳои лигаи олӣ аз сар гирифт. албатта дар ин муддат гоҳ-ногоҳ буд ҳолате ки дар дастаҳои гуногуни ҳаваскор бозӣ мекард ва ин ки дар лигаи якум. аммо сатҳи бозиҳо тавре медонед дар лигаи олӣ фарқкунанда аст. инро мо дар мисоли бозиҳое ки дар ҷоми кишвар дар канори чапи сеткаи мусобиқа буд аллакай шоҳид шудем. хело фаъоланд мухлисони Сарафшан дар майдон, махсусан дар ҳамин лаҳзаҳое ки дар бозӣ андаке таваққуф аст. онҳо бубинед бо фаъолии худ, бо сурудхониву бо шерхонии худ, бо нақоранавозиву нағмаву усулҳои гуногун кӯшиш мекунанд пеш аз ҳама дастаи худро дастгириву ҳаводорӣ намоянд ва аз сӯи дигар шукӯҳ шаҳомати бозии имрӯзаро афзоянд. тубробои навбатии футболбозони дастаи Истарафшан. инак ҳуҷум боз тавассути канори рост бояд давом ёбад. Эргашев ба қафо пас дод. на иштибоҳ акнун аз ҷониби бозигарони Истарафшан аст. ҳосилот кӯшиш мекунад ки ҳуҷумро бароҳ монад. Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа, Сундай Алонжисон, Фаридун Шарипов. дар дохили ҷаримагоҳ истода аз фурсат истифода баранд. тӯб акнун хело дур шуд аз ҷаримагоҳ. аз нав бозигарони дастаи ҳосилот кӯшиш мекунанд то ҳуҷумро бароҳ монанд. Дилшод Адабоев бо ҳамин тӯбро ба дасти худ мегирад. бозиҳои аввалин дар доираи рақобатҳои даври ҳаштакнумии ҷоми кишвар рӯзи 29 июл сурат гирифт ва дастаи ҳулбуки ноҳияи восе муқобили Парвоз дар сафар ғалаба кард. пешсафи лигаи якумро ин тим шикаст дод. инҷо зарбаи бисёр хатарнок аст ва дарвозабон бартараф мекунад. Далер Азизов хело хуб истодагарӣ карда истодааст дар ҳамин лаҳзаҳо ба зарбаҳову ҳуҷумҳои зиёде ки аз сӯи бозигарони Истарафшан ба миён меояд. боз як фурсати дигар. хуб ҳуҷум бартараф шуд, аммо бозигари дастаи Истарафшан дар ҷаримагоҳ ҳоло хобидааст. Сундай Алонжисон аксул ҳуҷуми бозигарони ҳосилотро мебинем. тӯбро нигоҳ медорад ин футболбози дастаи ҳосилот. пас ба канори рост Ислом Зоиров ва зарбаи ӯ бисёрам хатарнок бо пои чап сӯи дарвозаи ҳариф зарба зад. ислом аллакай дар мавсими кунунӣ ду голи бениҳоят зебоеро ба ҳадаф расон. ва биёед бубинем ҳолати қаблиро ки ҳуҷуми бозигарони дастаи Истарафшан чӣ гуна ҷамъбаст шуд. зарбаро тавре мо шумо мебинем. дар лаҳзаи қаблӣ Бобур Қосимов зада буд ва баъдан маҳз ӯ дар натиҷаи бархурд андаке осеб гирифт. ана ҳаминҷо ҳолате ки акнун дар саҳнаи такрори мо шумо мебинем. хуб маълум аст ки дар лаҳзаи қаблӣ аз сӯи дифоъгари дастаи ҳосилот дар баробари ҳариф қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. ва дарҳол аксул ҳуҷуми бозигарони ҳосилот ва мо шумо мебинем ки чӣ гуна сӯи дарвоза зарба мезанад Ислом Зоиров.
хуб дӯстони гиромӣ роҷеъ ба қисми чапи сеткаи мусобиқаам ин нуктаро бояд бигӯем ки ҳамчунин набарди ду дастаи лигаи якумро мо дар ин марҳила дидем. ин дастаҳои сарои камари ноҳияи 5 ва ваҳдати шаҳри ваҳдат буд. Сарои камар пирӯз шуд, ба даври чаҳорякниҳоӣ баромад. равшан муқобили сардор ки аз шаҳри турсунзода аст, дар лигаи якум марҳамӣ мекунад, 4-1 зафар ёфт ва рақиби сарои камар маҳз тими равшани шаҳри кӯлоб хоҳад буд. умуман аз ҳама масири осонтарин барои расидан то нимниҳоӣ маҳз насиби дастаи равшани шаҳри кӯлоб шуд, зеро онҳо як намояндаи лигаи якумро шикаст доданд ва акнун боз бо як намояндаи дигари лигаи якум барои баромадан ба нимниҳоӣ бозӣ мекунанд. дар навбати худ дастаи регар тадази турсунзода ҳам ғалаба кард 3-0 муқобили барқчии шаҳри ҳисор, пирӯзии боварибахш ва акнун онҳоро дар чаҳорякниҳоӣ боз рақобат бо як дастаи дигари лигаи олии Кулбук интизор аст. сардовари бозии имрӯза Рустам Нурматов ҳоло боз ҳам бо ҳамкасбони худ ҳамсӯҳбат мешавад. ҳолати қаблӣ андаке баҳсҳоро ба миён овард ва Рустам Нурматов ҳам ҳоло ба суханҳои ҳамкасбони худ гӯш меандозад. агар воқеан ҳам зарурате пайдо шавад, бевосита худаш рафта аз монитор мебинад ва баъдан хулосаи ниҳоиро мебарвад. дар бар имрӯз ёдовар мешавам ки абдулло давлатов аз шаҳри нав, исмоил нуралиев аз норак ва зуҳал хуҷаназаров аз душанбе кор мекунанд. гурӯҳи бисёр ҳам хуби доварони мо дар ҳуҷраи видеодоварон фаъолият доранд. ва бале дӯстони гиромӣ, бевосита рафта ин ҳолатро мебинад Рустам Нурматов. хулосаи ниҳоӣ чӣ хоҳад буд? мову шумо низ каме интизор мешавад. таваҷҷӯҳ кунед ба ҳолат. Фирдавс Чақалов дар ин лаҳзаҳо мубориза бурда истодааст. ҳам ӯ ва ҳам Бобур Қосимов ба тӯб намерасанд. намедонед чӣ инҷо баъдан анамин ҳолатро дида истоданд. инҷо сухан дар бораи таъини пеналти не, балки шояд дар бораи ҷазо додан ба футболбози дастаи Истаравшан меравад. дӯстони гиромӣ, зеро тавре мо мебинем бо оринҷи худ дар ҳамон лаҳза Бобур Қосимов ба Фирдавс Чақалов бармехӯрад. таваҷҷӯҳ кунед як бори дигар, инҷо офсайд нест. тӯб гузашт ва баъдан Бобур Қосимов ба замин афтид. ҳаракат бо даст аз сӯи Фирдавс Чақалов дар ин ҳолат дида намешавад. дуру дароз дида мебарояд Рустам Нурматов ин ҳолатро. тавре болотар гуфтам, яъне инҷо на танҳо сухан метавонад дар бораи таъини пеналти равад, балки ҳолати баръакс, яъне ҷазои футболбози Истаравшан ҳам рафтанаш мумкин аст.
хуб, Рустам Нурматов дида баромад. Аммо интизори қарори ӯ ҳастем. Пеналти бале дӯстони гиромӣ ва корти зард ба Фирдавс Чақалов. хуб, маълум мешавад ки дар ҳамон лаҳза Фирдавс бо дасташ ба ҳаракати ҳариф монеа эҷод кард ва ба ӯ корти зард. яъне тавреи худи довар нишон дода истодааст. Фирдавс ана дар ҳамин ҳолат андаке ба бозигари ҳариф бархӯрд. хуб, пеналти гузошта шуд. дӯстони гиромӣ, аллакай вақти асосии қисми якуми рақобат хотима ёфтааст. ҳоло дар бораи чанд дақиқа илова шудан мо маълумоти зарурӣ надорем. доварон ҳам шояд дертар бораи мо маълум мекунанд. пеналти бошад таъин шуд. албатта каме баҳс барангез буд, аммо пеналти гузошт довар. таваҷҷӯҳ мекунем, зарба ва бе ягон шонс барои дарвозабон. футболбози Сарафшан тӯбро ба дарвоза ворид мекунаду дастаи мазкур дар ҳисоб ба пеш баромад. гол ба номи бозигари рақами 21 Абдуҷалил Маназаров навишта шуд. дақиқаи якум илова шуда ба қисми якуми бозӣ боиси голи дастаи Сарафшан ба дарвозаи ҳосилот шуд. онҳо бо истифода аз пеналти дар ҳисоб ба пеш баромаданд. як бори дигар метавонед бубинед лаҳзае ки пеналти таъин шуд дар натиҷаи мубориза бо Фирдавс Чақалов. ба замин афтид Бобур Қосимов ва барои ин қоида вайронкунӣ довар пеналти гузошт. онро бехато Абдуҷалил Маназаров истифода карду ҳисобро кушод. ҳоло дӯстони гиромӣ, акнун шояд дақиқан барои мо маълум шавад ки чанд дақиқа иловагӣ зам шуд ба қисми якум. Сундая Лонжисонг инҷо акнун тавассути канори дост ҳуҷум давом меёбад. 7 дақиқа вақт илова шудааст ба қисми аввал. имконият барои бозигарони дастаи ҳосилот пайдо намешавад ва аут ҳоло ба фоидаи дастаи меҳмон аст. партофти тӯб рост ба ҷаримагоҳ дар ин лаҳзаҳо Дилшод Дадабоев хело хуб ҳаракат мекунаду тӯбро ба дасти худ мегирад. аз ҳунарнамои дастаи Истарафшан дар мавсими гузаштаи ҷоми кишвар ёдовар шудем. дар баробари ин бояд бигӯям ки ҳосилот ҳам мавсими гузашта дар ҷоми кишвар дар даври ҳашакнӣ ҳунарнамоӣ карда буд, аммо онҳо аз ҷамъи ду бозӣ дар баробари клуби марказии варзиши артиш дучори бохт шуданду натавонистанд роҳи худро дар мусобиқа давом диҳанд. дар бозии якум 1-0 дар хонаи худ онҳо бохтанд ва дар бозии ҷавобӣ 2-0 шикаст хӯрданд. Эргашев партофти тӯб ба сӯи ӯ. ҳоло ин фурсат ба пуррагӣ бартараф нашудааст. боз ҳам Эргашев ирсоли тӯб ба сӯи Тулқин каме баландтар буд. ба ҳар ҳол тӯб дар ихтиёри бозигарони дастаи Истарафшан боқӣ мемонад ва ирсоли навбатӣ бисёрам хатарнок. воқеан ҳам иштиёқи бузурги майдондорӣ
дар ҳар лаҳза аз сӯи футболбозони дастаи Истарафшан дида мешавад ва инак ҳисоб 2-0 аст. дӯстони гиромӣ, голи дуюми дастаи мизбон дар дақиқаи панҷуми иловагӣ ба қисми якум ба қайд гирифта мешавад. Фозилов дар ин лаҳза баъд аз ирсоли бисёр хуби ҳамдастааш ба задани гол даст ёфт. бояд як бори дигар бубинем. аввал партофта аз канори чап, баъдан мубориза дар дохили ҷаримагоҳ. Эргашев чун ба назар расид ки ҳандаке баландтар ирсоли тӯбро анҷом додааст, аммо на, ҳама кор бисёр дурусту дақиқ буд, ҳама чизро ҳисобу китоб карда инҷо Толқин Эргашев ирсоли тӯбро анҷом дод ва ҳамдастааш Султонбек Фозилов аз ҳамон фурсат самаранок истифода бурд. офсайд ҳам нест, мо шумо дар саҳнаи такрорӣ дидем. дар натиҷаи фишороварии доимии худ футболбозони дастаи Истарафшан баъд аз дақиқаи 20 мумканам бартарии калон пайдо карданд дар бозӣ зидди ҳосилот ва инак 2-0 ҳоло онҳо пешсаф ҳастанд. бо ин иктифо карданӣ нест дастаи Истарафшан ва дар идомаи дақиқаҳои илова шуда дар қисми якум боз ҳам фаъолии бозигарони дастаи мизбон ба назар мерасад. бе ягон гӯем шаку шубҳа танаффус барои дастаи ҳосилот бениҳоят зарур ва муҳим аст дар ҳамин лаҳзаҳо. аммо то танаффус ҳоло як дақиқа аз вақти илова кардаи довар ва шояд барзани он боз барои таҷлил аз голҳо каме дигар довар илова мекунад. шояд ҳудуди дақиқаи дигар вақт ҳаст. довар иҷозат медиҳад ки ҳуҷум давом ёбад. фурсати навбатӣ, дарвозабон бубинед ки ин лаҳзаҳо чӣ гуна аз мавқеи худ пеш мебарад. Далер Азизов бозигари Сарафшан осеб гирифтааст ва ба ӯ ёрии тиббӣ лозим аст. бозам каме таваққуф дар бозӣ. Саидчо Бозоров дар лаҳзаи қаблӣ андаки осеб гирифт. яке аз бозигароне ки ба тозагӣ ба ҳайати дастаи Сарафшан пайваст. ӯ бо Ҳусейн Нурматов бозигароне буданд ки дар авзанаи гузориши тобистона аз бошгоҳи дохилии кишвар ба ҳайати Истарафшан пайвастанд. ҳамчунин баъзе аз футболбозон аз ҳамсояи кишвари мо аз Ӯзбекистон низ ба ҳайати Истарафшан шомил шуданд. тавре гуфтем ҳар ду даста кӯшиш доранд то натиҷаи заруриро дар ин бозӣ барои худ таъмин кунанд. ҳассосияти бозӣ дида мешавад, аммо Истарафшан бар ивази майдони хонагии худ дастгирии мухлисон ва фаъолие ки дар ҳамин лаҳзаҳо дорад дар бозӣ каме бартарӣ пайдо кард. қонохо баъзе танишҳои лафзӣ, баъзе бархурдҳо дар чунин ҳолат ба миён меояд бо иштироки бозигарони ҳар ду даста ва ин нофаҳмиҳоеро ҳам ба миён меорад. инак дӯстони гиромӣ, қисми якум ҷамъбаҳс шуд. ҳисоб 2-0 ба фоидаи дастаи мизбон. баъд аз танаффус албатта мо бармегардем то ин ки қисми дуюми рақобатро якҷо бо шумо тамошо кунем. умедвор ҳастам ки моро ҳамроҳӣ мекунем.
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، برمیگردیم با ورزشگاه مرکزی شهر استرافشان و در این میدان امروز دسته‌های استرافشان و حاصلات ناحیه فرخار در دوره بازی‌های دوره هشتگ‌نیمه جام تاجیکستان با هم روبرو شده ایستادند. قسم اولی بازی 2-0 با فایده دسته میزبان جنببست شد. اکنون نیمه دوم باید شروع شود و واقعا هم انتظار می‌رود که ما هنرنمایی نسبتاً دیگری دسته حاصلات رو ببینیم، زیرا در قسم اول خیلی ضعیف دسته مهمان بازی کرد. از سوی دیگر استرافشان البته تلاش خواهد کرد تا برتری 2 گل که تا همین لحظه ها دارد آن رو حفظ کند و در لحظه های ضروری برای مستحکم کردن آن حتما مبارزه میبرد. شاهرخ سنگов در آغاز قسم دوم رقابت از هیئت احتیاطی به میدان میبرد. فوتبالبازی رقم 4 در هیئت دسته حاصلات و اکنون او البته برای قوی کردن خط دفاع و در بعضی از لحظه ها البته خط محافظه به همدستش باید کمک رساند. از مسافه دور ضربه بسیار خطرناک را در آغاز قسم دوم رقابت ما شما دیدیم، اما توپ از پهلوی دروازه گذشت. هیئت دسته استرافشان را یک بار دیگر باید به خاطر آوریم. میزبانان با هیئت زیرین بازی دارند. در خط دروازه دلشاد دادابویف رقم 1 فوتبالبازان خط دفاع هجومی فوتبالبازان دسته حاصلات. ضربه بسیار خطرناک و توپ به ستون دروازه رسیده برگشت. سپس مبارزه بسیار جدی و در این لحظه ها طور ما میبینیم بعد از مبارزه جدی که اسلام زویرف داشت نتوانست دروازه حریف را رخ نکند، اما ضربه قبلی به نهایت قوی بود و حالا صحنه تکراری را یک جا میبینیم. دوستان گرامی، سوندای لونژی سونگ در این مبارزه خیلی خوب حرکت کرد و بعدا ضربه قوی ترین خود را زد. توپ از دستی دلشاد دادابویف رها شده رفته به ستون دروازه برخورد. ببینید در مبارزه با سعید چوبازارов چگونه کامیاب میشود سوندای لونژی سونگ و بعدا ضربه زده او. خوب در خط دفاع رقم 22 فریدون دهقانov، رقم 15 کاپیتان دسته امیری فرهاد، رقم 19 حسین نورماتov، رقم 17 سعید چوبازارov بازی دارند. نیم محافظتگران رقم 21 عبدالجلیل منظرov، رقم 27 بوبور قاسیمov، رقم 9 جهانگیر سفرov، رقم 11 تلقین ارگاشov. حملهگران پرویز جان دهقانov رقم 70 و رقم 7 سلطانبек فاضilov هستند. سرمربی دسته باشد طاهر جان مومینov. خریدجویی شدید 4-4-2. تجربه حمله نوبتی دسته استرافشان گرفته شد. خوب در هیئت دسته حاصلات باشد ما نیمه‌شبی فوتبالباز رو دیدیم، یعنی در ابتدای قسم دوم رقابت از هیئت احتیاطی شاهرخ سنگов به میدان برآمد و او به جای بیل اوباما ارسن اکنون بازی رو دوام میدهد. خوب در خط دروازه دلیر عزیزов است، رقم 1 فوتبالبازان موقع دیگر رقم 21 فردوس چقالov، رقم 5 برکتالله نعمتالله‌زاده، رقم 24 بورتینی دیاشی، رقم 4 شاهرخ سنگов. نیم محافظتگران فریدون شریفov رقم 8 او هم زمان کاپیتان دسته است. هجوم فوتبالبازان دسته حاصلات. یک ضربه دیگری خطرناک و دروازه‌بان بسیار هم خوب این حالت رو برطرف کرد. دلشاد دادابویف. جوزف حکومتی او هم ضربه قوی دارد از مسافه دور، اما توسط ترکیب روی بازیگران دسته حاصلات این لحظه پیش میروند. در لحظه نوبتی اکنون پرتاز توپاسی بازیگران حاصلات نتیجه نداد. خوب در برابر فوتبالبازانی که بالاتر گفتیم اسلام زویرف، رقم 7 رقم 11 سوندای لونژی سونگ، رقم 17 جوزف حکومتی، رقم 70 پاتریک رودولف بازی را دوام میدهند. سرمربی دسته اصلا زنگی رحیمov است، اما که واسه کارت سرخ داشتنش او یک مدت معین به دسته راهبری کرده نمیتواند و با جای او یاورش نجم طالبov دسته را راهبری دارد.
ҷо ёдоварист ки дӯстони гиромӣ болотар мо гуфтем ки ба ҷои Бил Обама Арсен ба майдон баромад Шоҳрух Сангов, аммо аслан ӯ ба ҷои Муҳаммадшарифи Саидхоҷа вориди майдон шудааст. Дӯстони гиромӣ мазарат мепурсем ва маҳз Муҳаммадшарифро мо ин лаҳзаҳо дар майдон намебинем. албатта дастаҳо боз дар пеш метавонанд тағйиротҳои дигарро истифода баранд, махсусан тими ҳосилот ки чандон рафти бозӣ ва натиҷаи феъли онҳоро қонеъ намекунад, бозам ба тағйиротҳои дигар метавонанд даст зананд. бисёр партофти хуб ба канори рост. идомаи ҳамлаи бозигарони Истарафшан. зарба ҳам дар ин лаҳзаҳо дида мешавад, аммо бенатиҷа. дақиқаи иловагии қисми якуми рақобат барои Истарафшан бисёр бобарор буд. онҳо дар дақиқаи якуми иловагӣ ва дар дақиқаи панҷуми иловагӣ ду гол ба дарвозаи ҳариф заданд. аввал аз пеналти албатта даста ба задани гол муваффақ шуд. абдуҷалил Маназаров пеналтиро бехато ба ҳадаф расонд ва сипас тавре дидем Султонбек Фозилов дар дақиқаи панҷуми иловашудаи қисми аввал голи дуюмро заду Истарафшан бо бартарии ду гол ба танаффус рафт. инҷо каме норӯзигии футболбозони дастаи ҳосилотро дидем. онҳо ишора бар он доштанд ки туп ба даст расидааст ва ҳоло Рустам Нурматов хоҳиш карда истодааст ки саросема нашаванд. воқеан ҳам туп ба даст расид, мо дар саҳнаи такрорӣ мебинем, аммо дасти футболбози дастаи Истарафшан дар ҳамон ҳолат ба баданаш бисёр ҷафс ва наздик нигоҳ дошта мешуд. дӯстони гиромӣ, агар аҳамият дода бошед, Ҳусейн Нурматов дасти худро ба баданаш хело наздик нигоҳ медошт дар лаҳзаи қаблӣ. ба ҳар ҳол ин гуна расишҳо ҳатман ба пуррагӣ дида баромада мешавад ва довар акнун иҷозат медиҳад ки тӯбро ба бозӣ даронанд. фурсати бисёрам хуб ва зарбае ки акнун нақша дошт. Ислом Зоиров натавонист таби дили худ иҷро кунад. як бори дигар метавонед бубинед зарбаи бо усули қайчӣ иҷро кардаи ӯро. хело баланд буд. имсол тавре гуфтем ду голи бисёр зебое ба ҳадаф расонд. яке ба дарвозаи Истиқлол ва дигаре ба дарвозаи дастаи Вахш. амири Фарҳод пас ба марказ. боз ҳам ҳуҷум тавассути канори чап идома меёбад. Фозилов партофти тӯб ба сӯи ӯ ва каме нофаҳмӣ байни дарвозабон ва дифоъгарии ҳосилот дида шуд. Бил Обама Арсен ба ҳар ҳол тӯбро аз майдон берун кард. як бори дигар биёед бубинем. аз зарбаи кунҷи тӯбро ба бозӣ даровардан футболбозони Истарафшан. Эргашев зарбаи ӯ ва дарвозабон бармегардонад.
хеле муборизаи ҷиддӣ мебаранд футболбозони дастаи Сарафшан бубинед дар наздикии ҷаримагоҳи ҳариф ва ба таври олӣ ин талошҳои онҳо самара медиҳад, зеро бар ивази ҳамин гуна чустучобукии худ, бар ивази муборизии худ дар нимаи майдони ҳариф, дар наздикии ҷаримагоҳи ҳариф онҳо тӯбро ҳам соҳиб мешаванд ва ҳам баъдан имкон пайдо мекунанд то ҳуҷуми худро давом диҳанд. фишор зиёд аст аз сӯи дастаи Сарафшан. онҳо метавонем бигӯем маслан дар рафти қисми якуми бозӣ баъд аз дақиқаи 15 бартарии калонро ба дасти худ гирифтанд. босам ирсоли тӯб ва чӣ гуна фурсат аст, имконият давом дорад, зарбаро ҳам мебинем, лек дар ин байн аллакай садои хуштаки довар баланд шуда буд ва аз вуҷуд доштани офсайд ҳамагонро хабардор кард сардовар Рустам Нурматов. ҳоло биёед бубинем саҳнаи такрориро. барои тӯб албатта мубориза бурда истода буд бозигари рақами 11 Тулқин Эргашев ва маҳз офсайд аз ҳисоби ӯ ба қайд гирифта шуд. фаули футболбозони дастаи Сарафшан идома дорад ва як зарбаи дигари бисёр олӣ. ҳисоб 3-0. ва тавре мо шумо мебинем дар ин лаҳзаҳо воқеан ҳам Ҳусейн Нурматов табрикоти ҳамдастаҳо устоди мураббиёни тими худро истиқбол мегирад ва дар ҳолати қаблӣ албатта зарбаи бисёр дақиқу ҳадафмандонаи Ҳусейн Нурматов аз як тараф агар нақши муҳим дошт, аз сӯи дигар умуман ба ӯ муқобилият нишон набудани футболбозони дастаи ҳосилот ҷои махсуси ёдовар истеҳсон гиромид. бибинед рӯ ба рӯи ӯ чӣ гуна холигӣ аст. футболбозони хатти миёнаи дастаи ҳосилот аслан сад нагузоштанд. имрӯз дар корҳои таҳқиқкорӣ дар роҳи садгузорӣ ба ҳуҷумҳои ҳариф, ба зарбаҳои футболбозони ҳариф бозигарони ҳосилот дучори мушкилӣ ҳастанд. агар аз яке аз фурсатҳое ки дар ихтиёр дошт дастаи ҳосилот дар ибтидои қисми дуюм истифода мекард, шояд мо дар идома боз ҳам ҳунарнамои дигари ин дастаро мебинем. вале чун фурсатҳо истифода нашуданд, тавре дида мешавад ягон нишонае ҳам барои камбек кардани ин тим ба назар нарасид ва дар идомаи мубориза ба футболбозони дастаи Сарафшан муяссар шуд ки голи сеюмро ҳам ба ҳадаф расонад. غیر از این بازی همچنین باز در یک رقابتی آینده نیز زینالدین رحیمов پیوسته نمیتواند از مرزی جریمه‌گاه ایستاده با فوتبالبازی حاصلات راهبری کند، زیرا بعد از آن ناراضگی که
дар хотимаи бозии ҳосилоти клуб маркази варзиши артиш 15 июн дошт. сармураббии ин тим барои се бозӣ салби салоҳият яъне дисквалификатсия карда шуд. яке аз он бозиҳо зидди барчи буд ки гуфтем дар охири моҳи июн сурат гирифт. бозии дуюм ин рақобат аст ва бозии баъди тибқи ҷадвали баргузории рақобатҳо дар чемпионат барои ҳосилот рӯзи 9 август муқобили Истиқлоли Душанбе хоҳад буд. бархурди навбатиро мебинем ин лаҳзаҳо ва корти зард ба Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа корти зард нишон дода шуд. аслан медонед дар ҳамон ҳолат албатта каме хато аз сӯи Муҳаммад Шариф дида шуд. ва ӯ қоидаи бозиро вайрон кард. ҳоло боз ҳам муборизаи футболбозони дастаи Сарафшан дар маркази майдон ва зарбаи навбатӣ аз масофаи дур, аммо бенатиҷа. Ҷузеф Акомади Патрик Рудольф дар ин лаҳзаҳо то ба охири мубориза мебарад. аз талошҳои ӯ боис шуд то туп дар ихтиёри бозигарони дастаи ҳосилот боқӣ монад. инҷо зарбаи Ислом Зоиров бошад, бартараф мешавад. сурати баланд касб кард Султонбек Фозилов, аммо баъдан тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист. агар мо ба таърихи рақобатҳои байнихудии ин ду даста дар солҳои қаблӣ назар андозем, дӯстони гиромӣ, пас барои мисол соли гузашта дар се бозие ки мазарат дар ду бозие ки буд бо иштироки онҳо яке мусови 0-0 рақобат ҷамъбаст шуд ва дар бозии дигар ҳосилот 3-1 Истарафшанро шикаст дод. ҳамчунин қабл аз ин дар соли 2012 низ ин дастаҳо дар лигаи олӣ бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд ва дар ҳар ду бозӣ дастаи ҳосилоти Фархор ғалаба карда буд. дар майдони Истарафшан 1-0 10 сентябри соли 2012 ва дар хонаи худ 23 июни 2012 онҳо 2-1 пирӯзӣ ба даст оварда буданд.
بعد از گل سوم طور شما هم فکر می‌کنم بینندگان رو احساس کردید اندکی سرعت و شدتناکی بازی کاهش یافت. البته دسته حاصلات کوشش میکرد برای آنکه یگان نشانه‌های کامبک رو برای ما پیشنهاد کند، اما چون گل سوم سر بودند دیگر به این چیز باوری حتی فکر میکنم در خود بازیکنان این تیم هم دیده نمیشود. بعضا وقت برای دسته ها چون این بازی های بسیار نوبرار البته صورت میگیرند خانوخو در رفت موسم طولانی چون این بازی ها حتی بعضا وقت نه یک بار دو بار اتفاق میافتند. اما مهم این است که در بازی بعدی چگونه واکنش نشون میدهد تیم حاصلات. آنها در دوره تنفسی تابستانه خیلی آمادگی جدی دیدند با ادامه رقابت در لیگ اولی. هیئت دسته مذکور رو یک قطار فوتبالبازانی که قبلا به دسته کمک کرده نتوانستند در مقطع هیئت چمپیونات ترک کردند، از جمله شوکت یوتم، عزیزبک سلطانов، خورشیدبک نظرов و چند بازیگر دیگر. و هیئت تیم از حسابی بازیگرانی دیگر از جمله دفاعگر برکتالله نعمتالله‌زاده، همچنین دو فوتبالباز که در گذشته عضو دسته منتخب نورسان جوانان کشور بودند، شهرام نظرов و محمد رسول لطفاللهев پرقوت کرده شد. ضربه بسیار خطرناک است و دروازه‌بان این حالت را برگرداند. دلیر عزیزов طوره می‌بینید در حالت‌های مشکل‌ترین کوشش کرده است از مهارتی بالای خود را نشان دهد. چندین سیوهای بسیار مهم است. دروازه‌بان مذکور دیده شد، اما باید اعتراف کنیم که تنها با او نتیجه نهایی خوب حاصل نمی‌شود. امسال دسته جوانان حاصلات در مسابقه جام جهانی تا به نیم نهایی رسید. در دور نیم نهایی دچار باخت شد و بعداً برای به دست آوردن نشانهای برنجی رقابت کرد و تیم استرافشان را 2-1 شکست داد. در آینده نزدیک البته از هیئت جوانان این تیم میتوانند چند فوتبالبازی بسیار خوب را مربیان به هیئت اساسی گذرانند. آنها برای رسیدن به نتیجه خوبی دسته در آینده ممکن است کمک کنند. بازیگرانی که گفتیم هیئت دسته حاصلات رو ترک کردند غیر از 3 نفری که بالاتر یادآور شدیم همچنین آیبک عبدالغفارов و ساموئل افاری هم بودند. دو دفاعگری مرکزی که پهلو با پهلوی هم در بسیاری از بازی‌ها هنرنمایی کردند اما اشتباه‌ها زیاد بود، مثلا از ساموئل افاری، و این همه باعث بران شد تا قرارداد همکاری میان دسته حاصلات و فوتبالبازان بکار کرده شود. در نیمه دوم موسم اگر بروقتر از ادامه رقابت در جام کشور محروم شود حاصلات فرخار چندان بازی زیاد برایش باقی نمیماند. و دسته فکر میکنم کوشش میکند برای سالهای بعدی باز هیئت خود را مکمل کرده برای زینه‌های بالایی در لیگ اولی تلاش میکند. مهم وظیفه اولین درجه و ضروری برای تیم مذکور در لیگ اولی در همین قسم میانه جدول مسابقه باقی ماندن و در هر بازی البته هنرنمایی خوب نشان دادن
дониста мешавад. ва дар нимаи дуюми рақобатҳо дар лигаи олӣ ҳоло як қатор бозии муҳим тими ҳосилотро интизор аст. инҷо зарбаи навбатиро мебинем. дарвозабон тӯбро аз дасташ раҳо кард ва баъдан дифогари дастаи Истарафшан мазарат дифогари дастаи ҳосилот кӯмак намуд то ҳамон вазъият бартараф карда шавад. зарба бисёр қавӣ буд. аз ин хотир Далер Азизов натавонист ба якбураги тӯбро ба даст гирад. Ҷозеф Акомади зарбаи ӯ ва Дилшод Дадабоев дар ин лаҳза ин зарбаро бармегардонад. як бори дигар метавонед бубинед. фурсати навбатӣ ҳам дар ин лаҳзаҳо натиҷа надод, зеро ту балакай ҳангоми ирсол аз канори рост аз майдон берун шуда буд. хуб дар пеш дастаи ҳосилотро се рақобати бисёр мушкил дар лигаи олӣ интизор аст. зидди пешсафон Истиқлоли Душанбе, Вахши Бохтар ва Равшани Пулов. 9 август, 24 август ва 13 сентябр ин бозиҳо ба нақша гирифта шуданд. баъдан бозӣ бо Истарафшан ҳам ҳаст. дигар бора онҳо ба шаҳри Истарафшан рӯзи 19 сентябр сафар мекунанд ва инҷо қобили Истарафшан дар марҳилаи дуюми бозиҳои лигаи олӣ пояд мерӯсанд. тавре гуфтем дар марҳилаи якум бозии ду даста баробар 1-1 хотима ёфта буд. партофти навбати тӯб ва имконияти беҳтарин. инак аввалин голи футболбозони дастаи ҳосилотро мо шумо дар рақобати имрӯза мебинем. дақиқаи 72 бозӣ ва Сундай Алонжисонг аз имконияти худ бисёр олӣ истифода бурд. ирсоли тӯб аз канори рост ба ҷаримагоҳ натиҷа дод ва Сундай Алонжисонг ба дарвозаи ҳариф тӯбро равон кард. таваҷҷӯҳ кунед, инҷо дар ду ҳолат футболбозони дастаи Истарафшан то ба охири мубориза набурданд ва имкон доданд, иҷозат доданд ки ҳариф дар ин ҳолатҳо пеш гузарад. махсусан Ҳусейн Нурматов дар ин лаҳза пеши роҳи ирсоли тӯбро аз канори рост гирифта натавонист ва Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа мубориза бурду. партофти тӯб аз сӯи ӯ дида шуд. Сундай Алонжисонг бошад аз имконияти доштааш хеле хуб истифода бурд. Ислом Зоиров аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ ба майдон бозигари дигар рақами 10 Япеву Капава вориди арсаи рақобат шуд. ин дуюмин тағйирот дар ҳайати дастаи ҳосилот аст. дар тағйироти аввал мо тавре дидем Фирдавс Чақалов аз майдон гирифта шуду ба ҷои ӯ Шоҳрух Сангов вориди майдон гардид. Акомади Япеву Капава Шоҳрух Сангов пас ба марказ ва фишори навбатии футболбозони дастаи ҳосилотро бубинед чӣ гуна натиҷа дода истодааст. онҳо тӯбро соҳиб шуданд. мубориза идома дорад. тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи ҳосилот буд. аз ин хотир довар ҳам иҷозат дод ки бозӣ давом ёбад. хуб андаке ақибнишинӣ мекунанд акнун дастаи Истарафшан ва бибинед дарҳол норозигии мухлисонро ҳам шумо шунида истодем ки онҳо талаб доранд то Истарафшан дигар бора фаъол шавад. хуб бениҳоят мушкил аст дӯстони гиромӣ. бояд эътироф кунем ки 90 дақиқа як хел бозӣ кардан, суръати баландро нигоҳ доштану шиддати баланди бозиро то ба охир ҳифз кардан мукаррам кори саҳлу сода нест барои дилхор даста. ва табиист ки Истарафшан ҳам наметавонад якмаром дар 90 дақиқа як хел бозӣ кунад.
муҳим инҷо акнун баъд аз он ки бартарии калон насиби Сарафшан шуд, оқилона ин бартарии худро ҳифз кардану бозиро бо пирӯзӣ ҷамъбаст кардан аст. Тоҳир Муъминов дар фаъолияти мураббигии худ дар ин замина албатта таҷрибаи калон дорад ва фикр мекунам бозигарони дастаи Сарафшан ҳам кӯшиш мекунанд то арзанда ба он эътимоду боварие ки мураббӣ ба онҳо дорад дар идома ҳунарнамоӣ кунанд. тавре гуфтем дӯстони гиромӣ, ғолиби ин ҷуфт дар марҳилаи чаҳорякнивӣ бо дастаи Эсхата рӯбарӯ мешавад ва акнун як ҳолати ҷолиб рух медиҳад бо тими Сарафшан. Онҳоро ду бозӣ пайдар ҳам бо дастаи Эсхата интизор аст. рӯзи шашуми август ин даста бо Эсхата дар даври чаҳорякнивӣ рӯбарӯ мешавад ва 10 август бошад. онҳоро бозӣ дар доираи чемпионат дар марҳилаи дуюм бо тими Эсхатаи шаҳри Хуҷанд интизор аст. дар сафар он бозӣ бояд баргузор шавад. аслан ҳар ду бозӣ дар сафар сурат мегирад, чун Эсхата дар бозии қаблӣ ки мизбон буд дар баробари Артиш пирӯз шуд ва бозам ба ҳамин тартиб онҳо боз дар бозии оянда низ мизбон хоҳанд буд. дастаи ҳосилот бубинед баъд аз задани гол бозам фаъолтар шуд ва кӯшишҳои навбатии онҳо барои роҳандозии ҳуҷумҳо дида мешавад, аммо бенатиҷа буд. дар лаҳзаи қабли зарбаи задаи Бортаи Нигиаши Туркин Эргашев туп маҳз аз ӯ аз майдон берун шуд. ғайр аз бозиҳо дар баробари тими Эсхата, Сарафшанро боз дар пеш набардҳои дигари ҳассос интизор аст. аз ҷумла 23 август онҳоро бози муқобили Хуҷанд, 12 сентябр рақобат бо Регар дадааст. ва пас он боз ҳамон бозие ки болотар гуфтем, рақобат бо ҳосилоти Фархор рӯзи 19 сентябр интизор аст. дар якуми моҳи оянда ҳамин бозиҳо тибқи нақша сурат мегирад ва агар Сарафшан боз ба даври нимниҳоӣ барояд, бозӣ даври нимниҳои ҷоми кишвар низ ба ин тақвими онҳо ворид хоҳад шуд. фурсати навбатӣ бисёр ҳам хуб, зарбаи задаи Фаридун Шарипов, аммо бартараф мешавад ин зарба. Баракатулло Неъматуллозода пас дод ба канори рост. Шоҳрух Сангов то ба охир талош мекунад, аммо бенатиҷа. хуб, футболбози васт шуда истодааст дар ҳайати дастаи Сарафшан. ин нахустин тағйирот аст. бозигари рақами 9 аз майдон гирифта мешавад Ҷаҳонгир Сафаров ва ба ҷои ӯ рақами 63 Шаҳриёр Маҳмудов ба майдон мебарад. бархурди бениҳоят сахт ва тавре мебинем бозигари дастаи Сарафшан дар ин ҳолат осеб гирифт.
шорух сангов буд ки садгузории бисёр ҷиддие дошт дар лаҳзаи қаблӣ. ва ҳоло довар Рустам Нурматов талаб дорад ки бозигари дастаи Истарафшан аз ҷои худ бархезад. Ҳусейн Нурматов камео сев гирифт ва бо талаби довар аз ҷои худ боло мешавад. бозӣ идома дорад дӯстони гиромӣ. боз як шонси дигар барои футболбозони дастаи ҳосилот пайдо шуд, аммо ин ҷо ҳам дар иҷрои зарба онҳо камёб намешаванд. бештаре аз мавридҳое ки чунин шонсҳои хуб аст барои зарбазанӣ футболбозони ҳосилот аз он истифода накарда истодаанд. ҳатто хотиратон ҳаст, фикр мекунам дар қисми аввал як ҳолате буд ки ирсоли тӯб аз канор ба ҷаримагоҳ сурат гирифт. он ҷо ба ҷои зарбазанӣ ба дарвозаи ҳариф футболбозони ҳосилот боз ба қафо тӯбро баргардонданду ба ҳамин тартиб аз нав ҳуҷумро андозӣ карданд ки дар ниҳояти кор он натиҷае надод. хуб, даҳаи охири бозӣ шурӯъ шуд. ҳисоб 3-1. Истарафшан пешсаф аст. ҳатто ин лаҳзаҳо албатта рохат ба даври чаҳоряк ниҳоӣ ҳоло дар ҷайби онҳо аст. аммо мо интизор мешавем анҷоми бозии имрӯзаро. дар футбол албатта ҳар чиз шуданаш мумкин, ҳатто дар 1-2 дақиқаи охир. ҷои ёдоварист ки ҳам Истарафшан ва ҳам ҳосилот барои тайёрии хубтар дидан ба бозиҳои марҳилаи дуюм як қатор бозиҳои рафиқона ҳамроҳӣ кардам. аз ҷумла тими Истарафшан бо дастаи Андиҷони Ӯзбекистон бозии рафиқона гузаронд. ва дар навбати худ ҳосилот дар доираи ҷамъияти таълими тамринии худ дар шаҳри Душанбе бозиҳои рафиқона барпо кард ки яке аз онҳо муқобили дастаи Рангон аз Лигаи Якум буд. акнун фурсат барои бозигари дастаи Истарафшан метавонад ба миён ояд. Фозилов ин партофти ӯро Бортей Аквае бартараф кард ва баъдан имконияти зарбазанӣ барои бозигари рақами 70 Парвиз Ҷон Деҳқонов пайдо шуд. лек зарбаи ӯ тавре дидед хато рафт. дар доираи ҷоми Тоҷикистон беҳтарин натиҷаҳое ки дар таърихи худ тимҳои Истарафшан ва ҳосилот ба қайд гирифтаанд, ин баромадан ба финал аст. аз ҷумла дастаи ҳосилот соли 2016 ба финал баромада буд. он ҷо ноком шуд. ин ҷо каме албатта ҳолати ногувор ба миён омад барои Далер Азизов. пояш лағжиду афтид, вале баъдан маълум шуд ки офсайд будааст. хуб, ҳамон сол дар финал дастаи ҳосилоти Фархор аз Истиқлоли Душанбе шикаст хӯрда буд. дастаи Истарафшан ки қаблан Уротепа ҳам номида мешуд, соли 2004 ба финали ҷоми Тоҷикистон баромадааст, аммо дар финал аз дастаи Парвоз ки аз ноҳияи Бобиҷон Ғафуров намояндагӣ мекунад мағлуб шуд. он солҳо Парвоз яке аз дастаҳои қавии Лигаи Олӣ дониста мешуд. солҳои охир дар Лигаи Якум намоянд дорад бошгоҳи мазкур. ва дар ҳамон бозӣ Парвоз 5-0 Уротепаро мағлуб карда барандаи ҷоми кишвар шуду ҳамон натиҷа натиҷаи беҳтарин дар таърихи дастаи Истарафшан то имрӯз боқӣ мемонад.
вале дар давраи мавҷудияти мусобиқаи ҷоми тоҷикистон замоне ки кишвари мо узви иттиҳоди шӯравӣ буд, дастаи трикотажники Муротепа тавонистааст барандаи ҷоми тоҷикистон шавад. ин бошгоҳ соли 1981 ҷоми тоҷикистонро ба даст оварда буд. фурсат барои бозигарони тими Истарафшан метавонад ин лаҳзаҳо пайдо шавад. топ дар майдон боқӣ монд ё на? Бале, Истарафшан яке аз кӯҳантарин бошгоҳи футболи кишварамон аст. ҳанӯз соли 1938 таъсис ёфтааст. таърихи бою ғанӣ ҳам дорад ва дар тӯли солиёни зиёди мавҷудияти худ номи бошгоҳ хело гуногун буд. аз ҷумла аз соли 1938 то 1980 Спартак, 1981 то 1991 Трикотажник, 1992 то 2003 Истарафшан, 2004 то 2009 Муротепа ва баъдан боз ҳам ба Истарафшан тағйири ном кард. як муддат хотиратон бошад дар лигаи олӣ ду даста аз шаҳри Истарафшан барнамоӣ мекард. ҳамчунин Далерон Уротепа низ буд ва баъдан ин бошгоҳ мавҷудияти худро қатъ карду фаъолияти бошгоҳи кӯҳантарини ин шаҳри бостонии кишварамон дар лигаи олӣ Истарафшан идома дорад. дар тими Истарафшан ҳам тағйиротҳои зиёд дар авзани гузориши тобистона буд. як қатор футболбозоне ки қаблан дар тим буданд ҳайати дастаро гуфтем тарк карданд ва аз ҳисоби бозигарони ҷавон умедбахш аст. мактаби футболии шаҳри Истарафшан ки яке аз мактабҳои хуб аст, ҳайати тим пурқувват карда шуд ва боз Саидшоҳ Бозоровро бо ҳамроҳии Ҳусейн Нурматов даста ба даст овард. зарбаи ҷиро шуда дар ин ҳолат акнун тавре мебинед каме баланд буд. Бобур Қосимов, намазарат Ҷаҳонгир Сафаров буд ки зарба зад. боз як легионери дигар аз кишвари Ӯзбекистон ки дар ҳайати Истарафшан ҳунарнамоӣ мекунад. агар баъд аз голи якуми худ ҳосилот аз ду фурсати баъди якеашро истифода мебурду ҳисобро 3-2 мекард, идомаи ин бозӣ махсусан анани лаҳзаҳое ки мо шумо тамошо карда истодем шояд куллан ба таври дигар ҷараён мегирифт. ҷозеф Ҳакомадӣ дар бозии имрӯза ба футболбозӣ мазкур ҳастанд имконияте пайдо нашуд. ҷозеф Ҳакомадӣ ки қаблан таҳти роҳбарии Тоҳир Муъминов дар Равшани Кӯлоб бозӣ кардааст. албатта мураббӣ хело хуб ҷиҳатҳои хуби ин бозигарро медонист ва ба шогирдони худ метавонем бигӯем ба шогирдони нави худ бозигарони дастаи Истарафшан тарзи дурусти маҳкам кардани ӯ сар гузоштан ба ӯро омӯзонд ва аз сӯи ҳамин футболбоз дар бозии имрӯза хавфу хатар тақрибан ба миён наомад. дар ҳоле ки дар бозии қаблӣ маҳз фаъолии ӯ аз канорҳо боиси ба вуҷуд омадани вазъиятҳои зиёди хатарнок мешуд. боз як талоши дигари футболбозони дастаи Истарафшанро мебинем. инҷо ирсоли тӯб аммо бенатиҷа. тӯб аз ҳама гузашт. се футболбози Истарафшан ки дар ҷаримагоҳ буданд, ҳеҷ кадомашон натавонистанд тӯбро соҳиб шаванд.
пагоҳ бо баргузории ду бозии дигар панҷшервахш ва хуҷанду истиқлол рақобатҳои даври ҳашакнии ҷоми кишвар маълум хотима меёбад ва баъдан тавре болотар гуфтем рӯзҳои 5-6 август моро бозиҳои даври чаврякниҳои интизор. финали ҷоми тоҷикистон дар соли ҷорӣ дар шаҳри хуҷанд дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти кишварамон бояд баргузор шавад. 4 дақиқа вақт илова шуд ба қисми дуюм. фурсат бениҳоят кам боқӣ мондааст ва дастаи ҳосилот аслан талошҳои зиёд ҳам надорад барои ҷуброн кардани голҳои сардодааш. ҳамон голе ки дар ибтидои қисми дуюм футболбозони истарафшан заданд ва ҳисобро 3-0 карданд бисёр муҳим буд аз нигоҳи рӯҳию равонӣ барои онҳо барои гӯем бартарӣ пайдо кардан. зеро ҳосилот бо як рӯҳияи дигар қисми дуюмро шурӯъ кард, мехост барои ҷуброн кардани голҳои сардодааш дар қисми аввал талош намояд, аммо голи сеюмро сар доданд. хело ва хело ба рӯҳияи бозигарони дастаи мазкур осеби ҷиддӣ расонд. инҷо мо тавре мебинем миёни футболбозони ҳар ду даста бархурд дида мешавад дар ҳоле ки бозӣ ҷараён дорад. як бори дигар биёед бибинем ҳолате ки шоҳрух сангов бо бозигари ҳариф бобур қосимов бархурд ва баъдан барои қоида вайронкунӣ ки зидди футболбозӣ истарафшан дошт, довар ӯро огоҳам кард. корти зард ба ҳар ду шоҳрух сангов аз ҳайати ҳосилот ва қосимов аз ҳайати дастаи истарафшан бо баргаи зард аз сӯи довари марказ ҷазо дода шуданд. рости ҳамин гуна норозигиҳо, ҳамин гуна бархурдҳо ва набардҳоро дар чунин ҳолатҳо дигар баъд аз ҷорӣ шудани вар дар футбол намефаҳмем мо, зеро гап дар сари ин аст ки кӯчактарин амале ки хилофи қоидаҳои футболӣ бошад ҳатман дида мешавад, тавассути дурбинҳо сабт мегарданд ва баъдан футболбозро ҳатман ҷазо медиҳанд. инро бояд футболбозон албатта фаромӯш накунанд. ва тамом дӯстони гиромӣ, бо ҳамин садои нерӯштаки довар баланд шуду рақобати навбатии даври ҳашакниҳои ҷоми Тоҷикистон ҷамъбаст гардид. Дастаи Истарафшан дар хонаи худ бо ҳисоби 3-1 тавонист дар баробари тими
ҳосилоти ноҳияи фархор пирӯзӣ ба даст орад. Рақобати бисёр пуршиддат, ҳассос, ҷолиб ва диданӣ ки ҳуҷумҳои зиёдро ба таркиб дошт бо ҳамин ҷамъбаст мешавад. Истарафшан барои вазъи ҳунарнамоӣ бисёр хуб дар поёни қисми аввал ва ибтидои нимаи дуюм тавонист ғалабаро нигоҳ дорад ва бо ҳамин дастаи мазкур роҳ пеш мегирад ба даври 4-1 ки он ҷо аллакай ҳарифи онҳо маълум аст, ин тими эсхатаи шаҳри хуҷанд мебошад. дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, изҳори сипос мегӯем ки тӯлини муддат ҳамроҳи мо будед дар ҷараёни бозии имрӯза ки мо чанд лаҳза пештар аз ин охирин таъдилотро ҳам дидем. Исмат Диёров аз ҳайати эҳтиётӣ бо рақами 8 ба майдон баромад ба ҷои Деҳқонов. футболбозони дастаи Истарафшан тавонистанд ғалабаи худро 3-1 ба қайд гиранд. ҳоло фишурдаи лаҳзаҳои беҳтарини ин бозиро пешниҳоди шумо мекунем ва бо ҳамин хайру хуш менамоем. То дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр.